таҳқиқи пешакии ҷасади марде ки рӯзи 8 январ дар ҳудуди Падмосковье пайдо гардид шиносоӣ шудааст. Ин мард як шаҳрванди Тоҷикистон Абдуллоев Орзиқул Маҷидович санаи таваллудаш 15 январи соли 1976 ва сокини шаҳри Панҷакент аст. Дар ин бора рӯзи 10 январ ба Радиоозодӣ дар сафорати Тоҷикистон дар Москав хабар доданд. Мақомоти тоҷик мегӯянд аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шуда таҳқиқ шурӯъ шудааст. ҷасад дар ҳудуди ноҳияи Красноармейский вилояти Москав ва дар ҳолати нимаорён пайдо гардид. Дар пайи санҷиши муқаддамотӣ муайян шудааст ки ҷасад нишонаҳои хушунат ё марги маҷбуриро надорад. ҷасади Абдуллоев ҳоло дар мурдахонаи ноҳияи Красноармейский нигаҳдорӣ мешавад. Сафорати Тоҷикистон талош дорад тавассути шуъбаи умури дохилии Панҷакент хешовандони ин мардро пайдо кунад. Дипломатҳо мегӯянд ки дар Русия феълан ҳеҷ нафаре аз хешовандони Абдуллоев пайдо нашудаанд. Аз ин хотир сафорат ва намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон барои фиристодани ҷасад ба ватан иқдом карданд. Дар Русия садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон дунболи кор мегарданд ва ҳодисаҳои маргумири онҳо низ гоҳо рух медиҳад. Соли на камтар аз 500 шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия бо сабабҳои мухталиф ҷон медиҳанд.